Тақсими шоҳасари безаволи Ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ, «Шоҳнома», ба аҳолии Тоҷикистон, ки бо иқдоми неки фарҳангпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав ва бо сифати баланд ба нашр расид, оғоз ёфт. Тақсим намудани ин шоҳасар, ки бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар як хонаводаи аҳолии кишвар бояд дастрас карда шавад, аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва водии Рашт шурӯъ шуд. Ин иқдоми наҷибу камназири пешвои маърифатпарвари миллат ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон пеш гирифта шуда, ҳадаф аз он, ба таъкиди сарвари давлат, пеш аз ҳама эҳёи ҳофизаи таърихӣ, густариши худшиносиву худогоҳии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстиву ватанпарастии мардум, бахусус наврасону ҷавонон мебошад. Шоҳнома маҳзари дурахшони истиқлолу озодӣ, ватандӯстию ватанпарастӣ, ифтихори миллӣ ва ҳифзи марзу буми сарзамини муқаддаси ориёии мо мебошад. Мардуми кишвар аз оғози татбиқи ин иқдоми ватандӯстона изҳори сипосу қадрдонӣ намуда, аз ҷумла таъкид менамоянд, ки он ба таҳкими ҳисси ифтихору сарфарозӣ ва масъулияти ватандории ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон мусоидати фаъол хоҳад дошт. Шоҳнома манбаи муҳимтарини худшиносӣ, ватандӯстии насли ҷавон мебошад. Мутолиаи Шоҳнома ифтихороти насли имрӯзаи тоҷикро аз гузаштаи пурифтихор афзун мегардонад. Омӯхтани Шоҳнома барои мардуми тоҷик муҳим ва зарур аст. Тақдими Шоҳнома барои сокинони мамлакат сиёсати ватандӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Ман аз фурсати муносиб истифода бурда, аз номи тамоми сокинони ноҳияи Шоғнон ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён месозам. Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ китоби бузурги қаҳрамонист. Мутолиаи Шоҳнома инсонҳоро ба ватандӯстӣ, ватанпарварӣ ҳидоят мекунад. Китоби мазкур дар нашриёти «Шарқи озоди» дастгоҳи иҷрояи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми ду ҷилд бо теъдоди 1 700 000 нусха ба таб расидааст. Бояд ёдовар шуд, ки Шоҳномаи безаволи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ бузургтарин ҳамосаи миллии мардуми ориёинажод ва ганҷинаи ҳикмату хирад ба ҳисоб меравад. Доир ба сифатҳои Шоҳнома сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сарсухани нашри нави он аз ҷумла мефармоянд: «Дар ҳақиқат, Фирдавсӣ дар Шоҳнома, ки дар ҳеҷ миллати дунё ҳамсанги ин китоб асаре нест, таърихи пур аз шодиву ифтихор, комёбиву нокомӣ, дарду ормонҳои мардумашро бо хуни дил қаламӣ кард ва ба ин васила таърих, фарҳанг, фалсафа, ҳикмат, қисса, асотир ва урфу одатҳои ориёиҳоро зинда ва пойдор гардонид ва ба хизмати наслҳои оянда гузошт». Президенти кишвар аз мавзӯъҳои меҳварии ин шоҳасар ситоиши донишу хирад, тарғиби ватанхоҳию ватандӯстӣ, тараннуми истиқлолу озодӣ, ташвиқи баробарии инсонҳо, пирӯзии некӣ бар бадӣ ва адолату дод бар беадолативу бедодӣ ёдовар мешаванд, ки баъд аз 1000 сол дар рӯзгори имрӯзаи мо низ аз аҳамияти бузург бархурдоранд. Дар идома таъкид мегардад, ки фалсафаи волои Фирдавсӣ моро аз гузаштаамон огоҳ сохта, барои наслҳои имрӯзу фардо сабақи омӯзанда ва ибратбахш медиҳад. Бахусус дар раванди ҷаҳонишавӣ, ки аз байн рафтани давлатҳо, миллатҳо, забон ва фарҳангҳои бумиро дар пай дорад, мо ба афкору андешаҳои ватандӯстона ва ҳувиятсози Шоҳнома ниёзи бештар дорем. Мавриди зикр аст, ки ин иқдоми наҷиб ва фарҳангпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар ташаббусҳои созандаашон, аз ҷумла нашр ва тақдими асари барҷастаи аллома Бобоҷон Ғафуров «Тоҷикон» ба ҳар як хонавода метавонад Барои боло рафтани ҳисси худогоҳиву хештаншиносии ҳар сокини кишвар хидмат карда, барои тарбияи насли бедору созанда ҳамаҷониба мусоидат намояд. Агар аҳамияти Шоҳнома ва шоҳномахониро дар роҳи тарғиб ва таҳкими ватанхоҳию ватандӯстӣ ва ҳифзи марзу буми кишвар худ ба таври кӯтоҳу муҷаз бигӯем, пас беҳ аз худи Фирдавсӣ касе ӯро васф накардааст, ки мегӯяд: «Ҳар он кас ки шаҳномахонӣ кунад, агар зан бувад, паҳлавонӣ кунад» ва ё «Басе ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ». Шоҳнома сухан аст, сухани бемаргӣ. Бахшида ба 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар як хонаводаи миллати тоҷик тӯҳфаро тақдим намудааст. Ин китоби безаволи Шоҳномаи Абулқосим Фирдавсӣ мебошад. Шоҳнома дар зарфи 30 сол навишта шудааст ва аз 60 000 байт иборат мебошад. Дар Шоҳнома корнамоиҳо ва қаҳрамониҳои Гурдофарид ва дигар занону бонувон, фидокориҳоро нишон доданд. Ин он маъно дорад, ки ҳисси баланди ватандӯстӣ дошта, барои давлати худ мубориз мебурданд. Мо, занону бонувони имрӯза, саъю кӯшиш ба он равона месозем, ки мисли Гурдофариду дигар занону бонувон ҳисси баланди ватандӯстӣ дошта, дар пешрафти давлату миллати худ саҳмгузорӣ менамоем. Ва мо изҳори сипоси беандозаи худамонро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои муаззами миллат мерасонем, ки барои сокинон ноҳияи Шоҳнон китоби безаволи Абулқосим Фирдавсӣ дастрас гардид ва барои ҳар як хонадони сокинон ноҳияи Шоҳнон тақдим карда мешавад. Ин иқдоми навбатии беназири Пешвои муаззами миллат аст, ки барои ҳар як хонадони тоҷик китоби Шоҳномаи безаволро тақсим намуданд. Ва ин иқдоми беназир ганҷи пурбаҳро барои ҳар як тоҷик ба ҳисоб меравад. Мо сипоси беандозаи худро барои Пешвои муаззами миллат мерасонем, ки барои ҳар яке мо чунин асари мондагорро тақдим намуданд. Бисёр хурсандам, ки аз тарафи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, як китоби муқаддас аст, ки мо орзуи чунин китоб доштан доштем, ки мана ин як иқдоми хеле бузурги Пешвои миллат мебошад. Ҳар кас орзуи онро дошт, ки ҳамин гуна китоб бояд дар хонаи вай бошад, ки ин орзуи мо аллакай ҷомаи амал пӯшид. Вақте ки дар мактаб мехондам, синфи ҳашт будам ё синфи нӯҳ будам, касе омад, гуфт, ки дар ҳамон дукони китобфурӯшӣ китоби Шоҳнома оварданд. Мо давида давида рафтем онҷо, ки мутаассифона ҳамагӣ 30 нусха будастанд. Хай, баъзеҳо, касе ки пул дошт, гирифт, касе ки пул надошт, гирифта натавонистем. Ҳозир бошад, мана бинед, чунин як китоби хушрӯ дар формати хеле хушрӯ мана дастраси ҳамаи сокинони Ҷумҳурии Тоҷикистон гардидааст. Хеле миннатдорам. Ман аз номи худам, аз номи тамоми сокинони ноҳияи Шоҳнон ва аз номи ҳамаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Пешвои миллат изҳори миннатдории худамонро баён менамоям, ки чунин як тӯҳфаи бузургро барои мо пешниҳод карданд. Ин иқдоми хеле хиратмандонаю наҷибонаи Пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиб эҳтиром Эмомалӣ Раҳмон гувоҳ аз он медиҳад, ки ҳар як сокини ба ору номуси миллати тоҷик бояд аз шиносномаи миллати худ, аз таърихи безаволи худ огоҳӣ ёбанд. Миллати тоҷик миллати тамаддунофар аст. Ин тамаддунофарии миллати тоҷик аст, ки боз як тӯҳфаи бузург аз номи Пешвои муаззами миллат ба мардуми ноҳияи Рӯштон тақдим карда шудааст. Ин тӯҳфаи гаронбаҳое, ки вақте ки ман донишҷӯе будам, барои харидани китоби Шоҳнома бисёр танқисӣ мекашидам, лекин имрӯз бисёр хушбахт ҳастам, ки бе ягон мамоният Пешвои муаззами миллат ба мардуми ноҳияи Рӯшон, умуман ба тамоми мардуми тоҷик боз як тӯҳфаи гаронбаҳо, Шоҳномаи бузурги Фирдавсиро ҳадя намуд, ки он аз таърихи давлатдории миллати тоҷик огоҳӣ медиҳад.